шуруъ аз соли 2021 қаҳрамони футболи тоҷикистон дар марҳилаи гурӯҳӣ маъруфтарин мусобиқаи бошгоҳии осиё лигаи қаҳрамонҳои осиё бозӣ хоҳад кард. Дар ин бора ба ҳама иштирокчиёни семинари конфедератсияи футболи осиё 2020 роҳбари департаменти баргузории ин созмон Шин Мангил иттилоъ дод. Ин як рӯйдоди фарахбахш барои тамоми футболи тоҷик ба ҳисоб меравад. бозии чорумии даври ниҳоии чемпионати тоҷикистон оид ба футзал миёни тимҳои Соро Компанияи Душанбе ва Сипари Хуҷанд тақдири қаҳрамонро дар соли 2019 ҳал кард. шарҳи муфассал дар гузориши Мирхон Ҳусейнов. дастаи Соро Компанияи Душанбе мавсими дуюм аст ки дар лигаи футзали касбии Тоҷикистон муваффақ мешавад. дар бозии чаҳоруми марҳилаи финалии чемпионати кишвар дастаи Соро Компания тими Сипарро бо ҳисоби 5-2 шикаст дод. дар нафасҳои нахустини бозӣ Некрӯз Али Маҳмадов тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Сипар сохта ҳисоб боз гардид. дар дақиқаи 10-уми дидор Собирҷон Гуляков голи дуюми тими Сороро ба ҳадаф расонид. яке аз беҳтарин футзалистони кишвар Файзалӣ Сардоров ки шарафи тими Соро Компанияро ҳимоя мекунад ба задани 2 гол дас ёфт. голи панҷуми соҳибони майдонро бошад Вахтан Кекелия дар номи худ муҳр зад. дар ҳайати тими Сипар бошад Неҳрони Ризопур ва Артур Юнусов голзанӣ намуданд. баъд аз ин бозӣ натиҷаи умумии рақобатҳои даври ниҳоӣ бо ҳисоби 3-1 ба суди тими футзали шаҳри Душанбе хотима ёфт. ҳамин тавр дастаи Соро Компания қаҳрамони ду каратаи чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал дар лигаи Про гардид. баъд аз ин дастовар Соро Компания Тоҷикистонро дар ҷоми Осиё байни бошгоҳҳо намояндагӣ мекунад. дастаҳои футзали Сипар ва Помир бошад бо нишонҳои нуқраву биринҷии чемпионати мазкур сарфароз гардонида шуданд.